мусаллам аст ки кормандони муассисаи сӯхторхомӯшкунӣ ёрии таъҷилии тиббӣ ва кормандони ниҳоди қудратӣ бо мақсади оҷилан расидан ба ҷои лозима тавассути воситаҳои нақлиётии махсус ва бо суръати нисбатан баланд ҳаракат мекунанд ки дар ин маврид набояд ба ҳаракати чунин воситаҳои нақлиёт монеагӣ намуд. вале мутаассифона аз мушоҳидаҳо бармеояд ки бархе аз ронандагони фориғбол ба ин гуна воситаҳои нақлиёт монеагӣ мекунанд, ҳолон ки ин гуна воситаҳои нақлиёт бо чароғакҳои рангаву сигнали махсусашон дигар ронандагонро ҳушдор месозанд ки канори роҳ қарор гиранду монеа нашаванд. бо назардошти чунин вазъ аз санаи 23 январ то 1 феврали соли равон аз ҷониби кормандони шуъбаи бодрасии давлати автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон тибқи сифориши роҳбарият таҳти унвони воситаҳои нақлиёти махсус амалиёт баргузор гардида дар натиҷа марбут ба шартҳои он як қатор қоида вайронкуниҳои ронандагон ошкор гардид. аз ҷумла сокини ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ Саломов Муҳаммад Саид, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Corolla қайди рақами давлатиаш 0656 Юкан 03, сокинони шаҳри Бохтар Бобоев Идимат, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra қайди рақами давлатиаш 5201 XY 03. аз сабаби ки аз тарафи рост мошин буд, ман натавонистам ки ба воситаи нақлиёти тиббӣ роҳ диҳам, ҳамин хатогиро такрор накунам. Валиев Ҷамолиддин, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Чанху қайди рақами давлатиаш 332 AK03, сокини ноҳияи Кушониён Шарифов Умедҷон, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz қайди рақами давлатиаш 0659 MV01, сокини ноҳияи Вахш Пирназаров Беҳрузҷон, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota қайди рақами давлатиаш 0101 KV03, сокини ноҳияи Хуросон Каримов Исматулло, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra қайди рақами давлатиаш 1992 SD03, сокини ноҳияи Кушониён Усмонов Наимҷон, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи BMW қайди рақами давлатиаш 0077 GV10, сокини шаҳри Бохтар Қарраев Рӯзибой, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra қайди рақами давлатиаш 1271 DO03, сокини ноҳияи Вахш Азизуллоев Амирҷон, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra қайди рақами давлатиаш 0238 SO03, сокинони ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Шарипов Тоҷиддин, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota қайди рақами давлатиаш 5742 OC01, Раҷабов Хайриддин, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra қайди рақами давлатиаш 1151 DO03. ба автомошини сӯхторхомӯшкунӣ роҳ надодам, ин баъд такрор намешавад. бинобар роҳ надодан ба ҳаракати воситаҳои нақлиётии махсус аз ҷумла ёрии таъҷилӣ ва кормандони оташхомӯшкунӣ ба қайд гирифта шуда бо ҷурми монеагӣ намуданашон тибқи талаботи моддаи 318 Кодекси маъмурии ҳуқуқвайронкунии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. бо назардошти пешгирии чунин вазъ дар назар аст ки минбаъд низ кормандони шуъбаи бодрасии давлати автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон тадбирҳои лозима меандешанд.